Ассалому алайкум. Иш навишта ки пир шида бро кор кун, иқа интернет расход мекунӣ, бро кор кун, кӯдакота. Э даюс. Ман коре мекунам ки ту намекунӣ. Ман ранги ту кори осон осон намекунам, алиё алиё намегӯм. Айшоти ё бирну намехӯрам. Ман ҳам кор мекунам, мусуркада кор мекунам, алҳамдулилло, бо курпаву курпача медузам, бо курта пурта медузам. Фаҳмидӣ? Ман рӯи экран мебурам, интернет мебурам ба хотири фарзандам. Ту кӣ? Калам зада, кулам зада, пасмонда қулухам зад. Гимша? Ту як каси несте ки хита насиҳат куна. Ва баъд айшо ту интернета намедурам. Ман детаи насиҳат пасаи ба интернет гигие. Кимшен? Ранги ту алло ҷон. Ман дея сад смак парто. Беёбр бошӣ? Пишти экрана навис. 939 25 25 90 90 номрои хидмай. Гапзани живой гапза. Ош тата мекунам, тупа татор мекунам. Фаҳмидӣ? Мара та насад нака. Рехта насад ку, хта ҷамъ кай таой пои наро. Мара насад, я насадгар шадидем. Як мебини насад кеса, як мебини да дискотека. Шон немеси қати рақс кеса. Тавба када худо. Шумо да натари зано зана. Зане ки меҳнати ҳалол мекунад, шумо да наметова. Ман да насиҳат накунем ки та делата одам ёфт меша. Так рукунандаги ҷо мегардӣ, майшиншад мекунӣ. Фаҳмидӣ? Ба кӯдаки ман лезид наку. Ки оли одаме ки кӯдаки ман лезид мекуна, ӯ таваллуд шидагӣ нестай. Гап зани 939 25 90 90. Бугу ман ҳам даюса ки навиштум намуё. Глаз да глаз биёру пару. Фаҳмидӣ? Ё нари ё модаӣ. Мегӯги ман кор мекунам. Ай кисаи ту намекунам. Даисе калам кулук ба мара гап зана гимшен. Ую астафило. Гимша. Ахирон комментит боша ки намак.